ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали ютуби Авто ТВ. Хонаи мо дар ноҳияи Рӯдакӣ дар фабрика Ленинград қарор дорад. Дӯстони азиз, инҷа чорраҳа. Навора то охир тамошо кунед. Шумо да мефаҳмонем, хонаҳоро нишон медиҳем, адресҳоро пурра карда мефаҳмонем. Имрӯз 6 марти соли 2025 шумо дар канали Авто ТВ қарор доред. Анаи доми имрӯзаи мо дӯстони азиз. Квартираи фурӯшии мо новостройка иборат аз 9 ошиёна мебошад. Дӯстони азиз, хонае ки мо навораш мекунем дар 6-ум этаж қарор дорад. Анами хонаи мо. Чӣ хеле ки дар видео дидестен, ремонти фасони хушрӯзамонавӣ духонага 51,5 метри квадрати масоҳати хона. 6-ум ошиёна, доми 9 этажа дар 6-ум этаж қарор дорад. Дӯстони азиз, дар видео тамошо кунед, хонара нишонтон медиҳем. Ремонти фасони хушрӯи замонавӣ, қонуну қоидааш қатӣ, таъмири нав кардагӣ бо шароитҳои замонавӣ. дӯстон, нархша дар ахири навор эълон мекунем. гӯш кунем. Баъд ана квартираи фурӯшии мо дар ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград, ориентир Ленинград, дар назди роҳ пеши светофорда қарор дорад. хоб доми 9 этажа дар 6-ум этаж қарор дорад. лифт дора бо ремонти замонавӣ. инҷаш ошхона, нигоҳ кунед кадом ҳолат қарор дорад. бо ремонти замонавӣ, ҳоҷатхона алоҳида, ҳаммом алоҳида, ошхона алоҳида, машуткаи 41-45 айкорвон ва аз гипразем ба пеши хонара мегзара. Анаи хонаи якуми мо дӯстон. ду хона, обши масоҳати ду хона 55,5 метри квадратӣ. Анаиҷа таги дом, нигоҳ кунед, домо гирдоба гирд, боз аз ду тараф боз дом сохтастиян. хулас дар ҷои обод, дар ҷои беҳтарин қарор дорад. дӯстон азиз, оиди масъалаи садик, мактаб, беморхонаву хоб коллеҷ, ино камбуд надоранд. дӯстон азиз, хулас касе ки мехара бо нархи дастрас, мисол қабул кардем, тамошо кунед, нишонтон медиҳем. анаи боша дуюм ҳуҷраи мо. дӯстон азиз, нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ кардагӣ, замонавӣ. коллеҷи тиббӣ, бозорча, садик, мактаб, масҷид. хоб дар территорияи дом қарор дорад. кадоме ки мисол хонара мехара, кухни гарнитураш аз ҳисоби мамега падарка монда мешавад, карда мешавад. касе ки агар хонара харидорӣ мекунад, не ки мисол духонагае ки мо навор кестем, анаиҷаш ҳамон духонагае ки мо навор кестем, ихелӣ ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ қатӣ ин нарх ёфтан камтар фикр мекунам ки мушкилтара. иҷа ҳоҷатхонаш. хоб новостройка. маълумоти бештар ватсап дастӣ метавонед занг занед. 440 000 сомонӣ нархи хона. дӯстон азиз, маромад боз маълумоти бештарша аз соҳибмол бигирен. лайкҳоро монед. барои реклама дар боло ватсапи худам мондам, муроҷиат кунед. зинда бошед. фақат дастгирӣ кунед. оиди хона рақамҳои 46 ватсапи соҳибмолкай занг занед. дӯстон азиз.